агар ман бинам ки ҳамсоя вай шавҳараш занашро ла дукубка иста бошад, албатта рафта халос мекунам. ҳамчун модар, ҳамчун зан ман бояд ки рафта дахолат кунам. барое ки бояд як маслиҳат додан дар кор ки ҳамин корашон хуб не, агар дар сари қар мумкин ҳар кор ҳар ҳодиса шиданаш мумкин. Барои ҳамин албатта ман ягон халос мекунам онҳоро. Ман дахолат намекунам, чунки чиқа бигӯям вақти дахолат мекунед таи гап да мемони якум. ман албатта дахолат мекунам барои он ки зан ҳаст, ман ҳам зан ҳастам, барои ки зан як гули нозук аст ки қуввати мардро надорад. ё агар ки нахостам дахолат кардан ба милиса занг мезанам, милиса худшон медонанд ки ба онҳо чӣ кор кунанд. Ака ҳамин хеле ҳар кас мегам оила хичай кордор наше мақсад мода нарасе дахолат накунем мода неки ха ҳамчун ки аз рӯи мусулмонӣ ҳам аз рӯи чишам ки вохи бояд ки як гап занем я насиҳат кунем. хай дар асос кори оилавии онҳо аст. мо дахолат карда наметонему. хай агар бинем шиноси хеле одами ба ҳар ҳол дастгирӣ кардан дар кора. кира дастгирӣ мекунем? хай зана дастгирӣ мекунем дар ҳолате ки зана вақте ки дар ҳолати лаптипоп қарор мегирад, дастгирӣ кардан ёрии аввалин дараҷаи мо мебошад. баъзан ҳолате мешавад ки мисол нооромӣ, мисол чӣ мегӯям ҳамин ҳолата дахолат кардан мумкин дахолат кунам. яъне шумо чӣ гуна дахолат мекунед? мисол мепурсам тинҷӣ бошад, мисол агар шабона бошад дар хона бошад, тинҷӣ бошад дар нисфи шаб, мисол ҳама ҳамсояҳо ҳама мардум хоб ҳамин масалахати дахолат мекунад. мешавад ин хелам ки шумо масалан пулисро фарёд кунед ки ҳамсоя то чӣ дар омадагӣ нест намедонам ки дар ягон бор ин воқеаро худагӣ нест дар ҳамсояи мо.